фарангиз воситова хонандаи литсеи физики математикаи рақами 1 ба номи академик муҳаммад осимӣ мебошад. ӯ субҳи имрӯз бо дар чорабинии рӯзи байналмиллалии ҳифзи ҳуқуқи кӯдакон бо ихтирооти худ омад. хонаи доно номи ихтирооти вай аст. он бо батареяи офтобӣ қувва гирифта сипас кор мекунад. идора кардани хона осон буда ҳамаи таҷҳизотҳои хона ба телефон насб карда шудааст. лоиҳаи худро фарангиз дар муддати 4 моҳ бо кӯмаки устодаш сохтааст. лоиҳаи ман лоиҳаи бинои истиқоматии доно мебошад. он аз 2 ошона иборат аст ва дар он ҳамаи он таҷҳизотое ки барои хона лозиманд дида мешаванд, мисалан телевизор, вентилятор, боз чироғҳо, ҳамаи ин чизро онҳо тавассути батареяи офтоб мегиранд ва бо мо яхел барнома сохтем ки ҳамаи ин энергияи электрикиро идора мекунанд. баробари фарангиз дигар аз 10 нафар кӯдакон ба чорабинии байналмиллалии ҳифзи кӯдакон дар шаҳри Хоҷанд иштирок намуданд. ҳар кӯдакон навраси ихтирокор имконият дошт маҳсули кори худро байни дигарон махсусан меҳмонон муаррифӣ намояд, зеро фазои озод барои онҳо муҳайё буд. парвез умаров низ дар чорабинӣ бо ихтироти худ омадааст ва таҷҳизотеро ихтироъ намудааст ки барои тоза кардани ҳаво истифода карда мешавад. парвез умаров дар озмуни техникаи навра иштирок намуда маҳз ба ҳамин ихтирооташ ҷои дуюмро сазовор гардидааст. вай онро дар муддати 1 ҳафта аз кардон ва коғаз сохтааст. Я участвовал на городской олимпиаде юной техники и получил 2 место и занял достойное место. Этот луноход был построен в течение 1 недели. дигар навросон ва хонандагон низ дар чорабинии имрӯза ки ба ҳифзи ҳуқуқи кӯдак бахшида буд дастовардҳои худро ба маърази тамошо гузоштанд. гузориши Насибҷон Абӯев ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилооти хабар.